салом алейкум, хуш омадем ба канали Ройгон Авиа. Подписатсияро фаромӯш накунед, классҳои худтонро дариғ надорен. Айни ҳол чӣ хеле ки шумо мебинед, ман қарор дорам дар дохили автобусҳои Asian Express дар автовокзали Котельники. Нафарое ки бениҳоят зиёд дар WhatsApp менависен ки билети самолёт қимат шида ва имконияти харидани билети самолёта надорен. Беташвиш, автобусҳо ҳар ҳафта рӯзҳои сешанбе ва ҷумъа сафар мекунанд аз автовокзали Котельники то Хуҷанд ва Душанбе прямой рейс. Рейси оянда расо 23 май Asian Express через Регар Душанбе мерава ва ширкати Хуҷанд Транссервис боша прямой Хуҷанд. Хушхабар байни ширкати Asian Express ва Хуҷанд Транссервис ва пешакӣ аввал миннатдоргии хидмат баён мекунам ба роҳбарои ширкат Акай Рустам ва роҳбари ширкати Asian Express ва аз номи канали Ройгон Авиа пеш аз иди Қурбон 100,000 просмотр мегира 5 нафар Ройгон ба автобус равон мекунем то Хуҷанда ва Душанбе ба нархи Ройгон аз тарафи канали Ройгон Авиа. Шахсое ҳастае ки мехоҳанд автобус қати сафар кунанд, сайри сайёҳат кунанд ва давлатҳои ҳамсояра бубинанд. Ай шумо фақат подписаться, класс мондан ва дар комментария навистан Тоҷикистон ба пеш ва поделиться кардан ба дигарон, то ки дигарон ҳам хабардор бошанд. Дигар ягон чи дар кор нест. Нафарое ки мехоҳен ҷои худтонро брон кунен автобуста ва ё ин ки ба самолёт сафар кунен, рақамҳои телефони Ройгон Авиа, авиакасса ва кассаи автобусҳо дар комментария рақамҳои телефонам мемонам. Шояд саволое боша ки ҷавоб надода бошам, метавонед саволотонро нависен. Иншаллоҳ ба ҳадди имкон ба саволотон ҷавоб медам. Фаромӯш накунед, расо рӯзи 23 май аз автовокзали Котельники ба хатсайри Хуҷанд прямой рейс ва инчунин через Регар Душанбе прямой рейс ҳастай. Нархи чипта 5000 рубл. Нафарое ки имконият надорен билети самолёт харидорӣ кунен ва нафарое ки мехоҳен дар ҳақиқат сайру сайёҳат кунен ба автобус ва давлатҳои ҳамсояра бубинен, айни ҳол боду ҳаво хубай, гармай, метавонем ки сафар кунем ба автобус ва дар роҳ ягон мушкилӣ нест. Беташвиш муддати 3-3.5 рӯза иншаллоҳ худо розӣ боша соғ саломат мерен мерасем. Ва инчунин нафарое ки шумо мехоҳен бор равон кунен ба автобус то Тоҷикистон, метавонед занг занен, борои худтонро оварда спорен. Рӯзи сешанбе автобусҳо сафар мекунанд прямой рейс Хуҷанд ба Душанбе. Автобуси ширкати Хуҷанд Транссервис сафар мекунад то Хуҷанда ва автобуси Asian Express Душанбе прямой автовокзал. Канал Ройгон Авиа ва билети Ройгон нест. Ба ҳамин хотир ман кӯшиш кардастам ки хо дар автобус, хо дар самолёт, то ки пайдо шаванд нафарое ки дастрас кунанд билети Ройгон ва сафар кунанд ба Тоҷикистон. Нафарое ки документотон хуб нест, ташвиш нашавед бародаро. Чӣ хеле ки дар Федератсияи Россия дар раҳ проверкатон мекунанд, дар роҳ рӯ чӣ хеле ки ҳал мекунен, ҳамухи яъне ба документ сар кор надоранд шофёро, мешинен таваккал ба худо, иншаллоҳ ягон кас ҷони шуморо намегира, рафта соғ саломат мерасен. Айни ҳол ҳозир ман шумода нишон медиҳам ки кадом автобусҳо сафар мекунанд рӯзи 23 май аз автовокзали Котельники ба Тоҷикистон. Дохили автобусҳои Asian Express ҷои зарядка, телевизор ва шофёро тоҷиканд, стажи корӣ доранд, то ки бехатар рафта расен то Тоҷикистона. ҷои ручнои клатон. тозагиро фаромӯш накунед бародаро, вақте ки сафар мекунед ба тозагӣ риоя кунед. нафарое ки Душанбе сафар мекунед, автобус через Регар мерава ва инчунин автобус ҳаст прямой Хуҷанд. нафарое мехоҳем бори худтонро равон кунед, метавонед пешакӣ занг занед, борои худтонро биёрен спорен ба нархи дастрас. метавонед занг занед, ҷои худтонро бронировать кунед ва ида дар хона дар пеш падар модар ва аҳли оила гузаронед. нархи дастрас 5000. айни ҳол ба назар мерасад ки билетҳои самолёт бениҳоят қимат шидагай ва нафарое ки дар ҳақиқат шароити билети самолёт харидан надорен, марамат автобусҳои Тоҷикистон прямой рейс